ҳамарӯза дар ҷаласаҳои ситоди вилоятӣ ва шаҳрӣ оид ба пурзур намудани тадбирҳои зидди эпидемиявӣ ва пешгирӣ аз паҳншавии бемории сироятии коронавируси COVID-19 масоили марбут ба гирифторшавӣ ба ин беморӣ ва роҳҳои ҳалли он мавриди баррасӣ қарор дода мешавад. таҳлилҳо собит менамоянд, ки афзоиши шумораи гирифторони коронавирус ва манбаъҳои нави хуруҷ аксар вақт бо ҷойҳои ҷамъшавии одамон вобаста мебошанд. инҷо сухан дар бораи тӯйхонаҳо, тарабхонаҳо ва клубҳои шабона меравад. ҳарчанд ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пурзур намудани чораҳои зидди эпидемиявӣ ва пешгирӣ аз интиқолу паҳншавии бемории сироятии COVID-19 меъёрҳои иштироки шаҳрвандонро дар маракаҳои маросими тӯй аниқу дақиқ намуда бошад ҳам, мутаассифона ин муқаррарот риоя нашуда бо теъдоди зиёди меҳмонон сурат гирифта истодааст. ҳатто меъёрҳои оддии санитарӣ ва қоидаҳои беҳдоштӣ риоя карда намешаванд. як рейди кормандони маркази назорати давлатии санитарии эпидемиологии шаҳри Хуҷанд дар макони баргузории тӯйи маракаҳо собит намуд, ки аз ҷониби роҳбарони тарабхонаи тӯйхонаҳо ва соҳиб маракаҳо тавсияҳои вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон риоя карда намешаванд. чунин чорабиниҳо бо омилҳои хатарзои мавҷуда гузаронида мешаванд, ки дар ин ҳолат сироятёбии шаҳрвандон аз эҳтимол дур нест. бояд қайд намуд, ки дар баъзе аз кишварҳои ҷаҳон мавҷи дуюми бемории сироятии COVID-19 ба қайд гирифта шудааст ва мутахассисони соҳаи тиб сабаби хуруҷи навбатиро дар омилҳои гуногун аз ҷумла беэътиноии аҳолӣ ба қоидаҳои беҳдошти шахсӣ ва ҷамъиятӣ аз қабили истифодаи ниқоб ва риояи ҳатмии фосилаи иҷтимоӣ арзёбӣ мекунанд. мутаассифона вақтҳои охир сокинон ба риояи ин қоидаҳо бепарвоӣ зоҳир мекунанд, ки барои пешгирии бемории сироятии COVID-19 халал ворид карда имкони паҳн гаштани ин вирусро ба миён меоранд. нисбати якчанд нафар моликони тарабхонаҳои тӯйхонаҳо протоколҳои маъмурӣ тартиб дода шуда, бо қисми зиёди онҳо корҳои фармондадиҳӣ анҷом дода шуд. شما میدونید نازی چند کسی خوراک تمام میکنید؟ نه دست پوشیتون کنید. چه سمپوش دست پوش نیستی دیگه. میشید دارم. چیزی که نمیشوید. همین اصلا از وقتی دیگه. کاملی که آبی گرم کنید. اول چون میکنید؟ اول آبی گرم تیار میکنم. یعنی کتی میشه. من تاوق چون اومد تاوق پوشیدیم. چون میکنید؟ اول تازه میکنم اونجا پچکا میچرم میسره. سر سرطرف خیلی خیلیش که میشه. اینجا میچرم. Yakın vanışka barıcı. Vanışka ve meçaklıncı mevcut önce meçaklıncı. Biz zaten sanaş, normal sanaş, sonu takipçilikten koyacağız. аз шаҳрвандон эҳтиромона даъват ба амал меорем, ки ҳангоми гузарондани тӯйи маракаҳо ва маросими дафн риояи қоидаҳои пешгирикунанда ва зидди эпидемиологиро фаромӯш насозанд, зеро саломатӣ ганҷинаи пурқимати умр аст.